Салом алейкум, тамошобинони азиз, ман Набиҷо Юсупов бо шумо мебошам. Сел дар Панҷакент ду бародарро кушт. Бар асари омадани сел дар деҳаи рӯзи обнокии Панҷакент ду нафар ҷон бохт. Муҳаммад Собир Сафарзода, муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент, рӯзи сешанбе гуфт, ин ду нафар бародарон ҳастанд, ки барои меҳмонӣ аз душанбе омода буданд. ҳодиса баъд аз 4 июн рух додааст. Сафарзода гуфт, то кунун ҷасади яке аз онҳо пайдо шуд ва ҷустуҷӯи ҷасади дуввум идома дорад. ҳодиса дар километри 52-юми шоҳрои айнии Панҷакент рух додааст. ӯ гуфт, ки шоҳиди айнӣ будааст ва табибон ду нафарро барои муолиҷа ба шифохона бурданд. 2 рӯз пеш бар асари омадани сел дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон низ як ҷавони 18-соларо ҷон бохт. Борону сел дар бисёр аз ноҳияҳои кишвар оромгоҳ ва даҳҳо манзилу роҳҳоро вайрон кардааст. Тамошобинони азиз, лайкро фаромӯш накунед, ба канал обуна шавед ва ба комментария нависед. Солҳои охир хело селҳо зиёд мешаванд ва барои чӣ ин чӣ манзарае дорад.